картошкам кани худозада хароми онин каскама учайтра обарат хуят кадагибла мара картошка. Что за кражу, за надзор, нож подкинули как высечь. Мара похуй, ты чи меги фамди? Шками сыр хват. Да? Хичи. Мали браджон баме. Я нам дочь рад быть и на гамбургер. Спасибо. картошкои макани? О, ты мара гуфти фақат гамбургер бихар ку? ақли худат нагирифт хариданда. Мае ки ҷо медонистим ту гуфти фақат гамбургер биёрӣ на? картошкои макани мегум. Нагуфти. картошкам кани худозадаи хароми онин каскама учайтра обарат хуят кадагибла мара картошка. Ором шавин ай мара биги форатага. ина биги да чат бза мара свежи мефора. Мали. О мехармат яти дига ози. Ором ша фақат. Ёб твою мать. чӣ ба ин халиқати макава мезанӣ? Ту мара дӯст намедорӣ. Ёбани вроте. Ту сани ман дозадеса бидӣ. Другакӣ гиря накӣ? Ман тра гамбургер харидам ту билак битеҷа мерам. Мехарам як картошка зайбат кади қа гиря накӣ. Райдум билаи. Panda. I got broads in Atlanta. Just to lean in the family. Вақти сад сакана боши крито баномта. Legacy. Хер рафтем ҷони ман. не оле бес боронай. Охай конечно боронай баҳорай да кунут хора. ма навай салон омадагим прическам безеб мешавад. Охай тои борон бас мека қитоқхона маҳкам мешава ба. не ман 300 сомон да прическа кардам намебром. Ман гишнаем амҷа биширим тара нигоҳ када. ждат ки мара фарқ надорам ман гишнаем оз бехизе мери. Не. мара похуай ту чӣ мегӣ фаҳмидӣ? Шиками сир қувват. давша вақте ман гап мезанам да байни гап голи набро турник наза. мара фарқ надорам ман мерам. давай хай. намешавӣ қак ждат кунем амн борон бас кунем бабирем. ман туалет дорам ози мачивои пузири ман мекафа тоқат када наметавонам. медонӣ чӣ гил да болои бом ман да болои ҳиҷрон хидм тоқа мерам. ту чӣ дохи шапак дорӣ ман нафаҳмидам. яке ягон арӯс меовда маршировка наёфтум ку. не е даҷот биши қисонда галубой. галубой бошу зинда бош фаҳмидӣ? мегӯян ози парента мебаранд мешапанд ту биши амҷа борон гуфта фаҳмидӣ? не е мара мерам қатид афтат ранги ғулинги қоқ. Чӣ? ай чӯкадеш ту амҷа биши. ман намешидим инҷа тия бабники ай ту давера нест ҳаром. ҳа кум. Panda. I got broads in Atlanta. Just to lean in the family. вақти сад сакана боши крито баномта. Legacy. аввал ҷурае баъд арӯз бидонира тобу тамом мебардорем. ҳо ҷурагидеа ким ҷо места чӯкади қирбон. ҳичи майли браҷон ба мебинм давай. манам тра дӯст медорам хай. Panda. I got broads in Atlanta. Just to lean in the family. вақти сад сакана боши крито баномта. Legacy. این ای بچکوی دوری پیش بوم کافت بمبا zarar خمه مرا این ای اخی پاتسانوی و زیر زمون Armanım baba nerede çarşafım gördüğüm bu paketler benim dermanım hoppa yavaşça açıl همش مالی بونی و شیقورت چی در زده بوشا این دختروی عصر 21